мутобиқи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Вализода Абдуқодири Исуф ба деҳаи Канории ҷамоати деҳоти Навобод аз ҷониби Маркази саломатии шаҳр, корвони саломатӣ бо иштироки мутахассисон, духтури оилавӣ, ҷарроҳ, духтури асаб, духтури гушу, гулуву, бинӣ, ҳамшираи сабти барқии дил ва дигарон раҳсипор шуданд. Табибон дар ин деҳа ба сокинон ҳамаҷониба кӯмаки тиббии ройгон расониданд. Мана инҷо омадем ки аз шароити хонаи саломати деҳаи Канории дидан кардем, чанд нафаре ки муроҷиаткунандагона дидем. Он дархосту он таклифу пешниҳодҳое ки аз ҷониби ҳамшираҳои шафқат ва духтурон дар ин ҷо ба миён омад, мо ҳамроҳии мана масъулине ки инҷо омадан, дӯстов, ятимов, ҳамзамон Аюбов навишта гирифтем. Хай акнун дар ҳамбастагӣ кор кардан дар кор, ҳаракат кардан дар кор ки сатҳу сифати хизматрасонӣ баланд бошад. бояд қайд намуд ки деҳаи Канорӣ яке аз деҳаҳои дурдастарини шаҳри Турсунзода ба ҳисоб меравад ва аҳолиаш 1484 нафарро ташкил медиҳад ки аз инҳо 758 нафар мард, 726 нафар зан, кӯдакони то 1 сола 31 нафар, наврасону ҷавонони то 18 сола 455 нафар мебошанд. табибон дар ин деҳа ба 13 нафар занҳои ҳомиладор, 21 нафар кӯдакон, 11 нафар муроҷиаткунандагон, 3 нафар маъюбон ва 9 нафар сарбозон кӯмаки тиббӣ расониданд. ҳамчунин аз тарафи Маркази саломатии шаҳр ба нуқтаи тиббии деҳаи Канорӣ дар ҳаҷми 300 сомони маводҳои доруворӣ кӯмак карда шуд. мақсад аз ташкил намудани чунин корвонҳои саломатӣ пешгирии бемориҳои мухталиф ва баланд бардоштани сеҳатии омма буда, мин баъд низ дар дигар деҳаҳои дурдасти шаҳри Турсунзода роҳандозӣ мегардад.